салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамаги иншоалло ба хайру шодӣ бошад. духтаракон навори имрӯза ҳаст ана минамуд барашкои новинкаи дизайнери нави нигоҳ кунед, гули нав. нархш духтаро 150 сомони 3 метрш 150 сомон. аз распидкош духтаро ман дер навор кардам, дер спед накардам камер кунам. тамом кардем кам спедаш мода дар навори оянда ҳама рангша нишон метиҳам. материалш духтаро хамилёнае. Тамошабинони азиз, барои чи специально анани катима беру бомадам, ирама видео кадаги будам. Мини термос нав бомадаги дар компанияи Faberlic. Касоне ки аз числои 11 декабр то 31 декабр дар компанияи Faberlic регистрация мешаванд, 1,5 пул заказ мекунанд. Следующий каталог. Ана михали мини термос и витаминое ки дар экран ма мондагим, чой витамин. Алафи полезный бидем фоидаовар. Под выбор шумо интихоб мекунем. Баъд компания барои шумо подарка рой мекунад. Ин шанси беҳтарина айдаст на цен бовар кунем аҷоибот термет. Дахники 12 соат оба ҷӯш нигоҳ медорад, дар гармӣ бошад, оба 12 соат хунук нигоҳ медорад. И обычный нестад, и необычный мини термос. Барои ҳаматон интихоб дар дасти шумо ҳай, ҳамаи шуморо дар командаи худам интизорам. духтарако хаки цвет бо омадаги. сангошон тоза хамилён. ина духтарако бо як ранги дигари барашкаи ям хеле хамилён дизайни нав айн як ранг монда духтаро. ина бо як сабзи рӯшани фасоли бади дигар ба сангои кабуд.